ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. 29 сентябри соли 2024 нашонамои пайванд, пистаи пайвандиро дар бои худам нишон медиҳам. Инро мо соли 2023 шинондем. Аллакай 1 метр 20 сантиметр шудааст. Бехаш пору қати шинондем, ҳама қоидаош қати. Тобистон дароз бехаш алаф буд ки нам напарад ва мана ин қадар аллакай калон шудааст. Худо хоҳад ин 2 сол пас 3 метр мешавад, мебандад. ва боз яхдигараро нишон медиҳам. Инаш панҷа задааст, он қадар нашонамо накарда. Ин ҳамин сола ҳаст. Инаш ҳамин сола ҳаст. Мана инаш. Мана ин ҷои пайвандаш. Ана ин панҷа задааст, ҳамин сола. Мана инҷа нашонамои писта ҳамин сола. Дутта дарахт шинондем якогура. Якта, дутта. Ана ва якта. Инаша қапи? Инаш дута, ҳа? Ҳар душам пайвандӣ. Хаймоне ба баҳор мебурем. Ин пайванд дина борон шуда? Нам шуда, замин нама нишон текани? Замин нам шудаги, ҳа? Ана замин нам аст. Ман об надоштам. Пистаҳои пайвандӣ нашонамо имсол инқадар як шудаги. Ҳамин хушк нашавад, шуд соли оянда ин 1 метр 1,5 метр медавад. Ан инашро мебинем. Инаш ҳамана аз ҷои пайвандаш нашонамо дорад. Оби қатрагӣ буд, 3-4 маротиба об додем. Не 3-4 маротиба не зиёдтар, ҳа ака. Ҳар ҳафта як бор об додем. Ана аз пайвандаш нашонамо дорад. Ин имсол гирифт, соли оянда нашонамои хеле ва хеле хуб мекунад. Кани бо рафтем. Ана инаш инҷида ба ҷо шудааст. Кани алафаша кани. Ана имсол гирифтагӣ, соли оянда худо хоҳад акун ин нашонамои бениҳоят хуб метиҳад. Ҳамин асоси заминда часпаду ҳамхи сабзак баркунад. Инаш пистаи нарина аст, бепайванд аст. Ина ҳамин сол шинондем. Бинед нашонамоаш чӣ қадар нарина ки буд, марда ки буд, бақувват буд. Решаҳояш чӣ қадар зур шуд. Ана ин бодом аст. Дар ин бодом ман шафтолу пайванд кардам. Шафтолуҳои бениҳоят бозоргири хушрӯи. Хай худо хоҳад ин модарӣ кардаги ман ба инҷа модарӣ пайдо шавад, баъд оянда ман бисёр мекунам. Инҷо ҳам бодомда шафтолу пайванд кардам, чунки ин бодома ниҳолаш он қадар бозоргир нест. Шафтолу зур аст. Шафтолу кунем ки шафтолуҳои бениҳоят насб кунем ки дар бозор равад. Ана ин писта ака ин ваятона кане ин хучакане анҷа. Инам ниҳоли пистаи пайвандӣ мана калон шудааст. Фақат писта назанед ака. ва решакан кунед. Ҳамин сола пистаи пайвандӣ манам хел нашонамо дорад. ҳамдиёрони азиз, метавонед шумо ҳам аз ман дархост кунед. ниҳоли пистаро ман ба шумо аз Турсия мебиёрам. ҳамин боғи ман тахминан 200-300 та писта ман зич карда шинондем. барое ки якун умрам рафтааст. худо медонад чӣ қадар умру дорем. Мана бинед чӣ хел шинондем мо. Мане писта инҷа шинондем. Инҷа қоқ нашудааст, хушк нашудааст. бигумонам не хушк шудааст. инаш хушк шудааст. ана ин беҳтарин шудааст. ана ин беҳтарин шудааст. дидед? боз мегузарем. инҷо хушк шудааст ва инҷо сабзидааст. мана ҳамхел ҳамдиёрони азиз, хай ҷанг беталафот намешавад. мо ҳаминҷоро пистазор мекунем. худо хоҳад оянда ба шумо нишон медиҳем. дар паноҳи худо бошед.